را بین رسیا بیسا گفتنم دردی سری خدمشی مرام دوری را ایخونا دیدم بایوشی همش دروغا بدای دودار بیا ما گیرم دستا ای پацана словай دروغаш кадан шикастак шағоли уҷа бисёрай беҳисоб мекунан ки дад хаҷо мекини ҳаётай мекини тоқат шаҳри бегона дар судбаи ту ба пул дига меша овушмӯи сарарезон хиники тира мекиша ҷонум да ватан бироя оча бачай ту ғариба ёча созу мегум дуруни бачат сухтай грипа хай медони ку мужикай падавада мекна вида оча меган отенҷиай ма дидим телевизорда бачам билета гир биё ҷанги украина сарши тоҷикора қапида бурдан мобилизация шид оча бачат ёдат кадай мехоҳа ватанашра ва ман розиим биём очамон биқапам маблава чемаю калазардода хизмати ватан акинам диплом ховай хонада бояд военни билет гирам бовар кин чанд ҳазор километр дури мара киштай мегум соқи саломат равум ватани хед биишта ягон қаместум очаҷон баданиқ меша билетим сурприз кардум очаҷон да дуруни самолётум 4 соат пас мерасим да ватани тенҷо бодум аманя мега омадан тафаҳмидум хоб набурдум бачам диплом таги кор дротай ватанат нанол падарто нестай амонатен дамаем парбол ма фарзанди я полисе ки хичакат шаҳид намебина бачаҷон ша ба либоси шаҳӣ падарти қиблагои бояд ҷои тира гирам бояд касби падара да асаби хид қайд кунам ма сарбози ватан мешам ҷон ма дареғ намедорум барои бехатари шумо чаҷон ма да сарҳадам пешвои миллати мора худо боша нигаҳбон биё мо якҷоя бишем барои пешрави ватанмо да мулки бегонаи мардум шаҳид шидак ҷавономо хоки ватан ба касе наметен вору хаяй хидмо ҷасади сарбоза дид дили модар маиб шид бача зери хок рафот чанеки номуш қаҳрамон шид ба зидди хоин мезанам то қатраи охиронум барои ҳимояи ватанам ҷон ма дареғ намедорум фарзанди ба номуси ватан шер бачаи тоҷикам и қасар гузашти талхиш бидакай ҳаёти худам